хуфта дигар, ту ки армони ба дил хуфта дигар. Ёдҳои ту намудам ба қафас, бе ту ман осуда мегирам нафас. Ғами дунёро ба бар надорам, чу ғами туро ба сар надорам. Пару пар мезанам сӯи саро, бе ту ман хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам. Ғами дунёро ба бар надорам, чу ғами туро ба сар надорам. Пару пар мезанам сӯи саро, бе ту ман хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам, хуш рӯзгорам. تمام ماما رفته نمالا که برگشتیم کمتر همه چیه جابجا کردیم، نکه خانه رفتیم. فدیا حال خونه دفعه دیگه اومدن در بدرزن دختر محمد نوجه میام نینا دتسکی چی ترابین پرچاسکا میکنه محمد این چطور شروع تمام رفته. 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 نه ما برآمدستیم ملکه. давай محمد. ман имрӯз рубашка пӯшидама, бурока, манаха костюмча. Боз мерем лифта ждать мекунем. Инесда сни лифтай. Лифтати. Зинда? Кадом сумта? Сони азиз, ман дар инҷа мехоҳам котлет кунам. Касеро ки агар ки фора мисол гӯшташ камтар бошад, не ки ба ҳамин мисол котлет бисёр бия, ҳам ба маза меява, ҳам бисёр мея, кам расход. Барои мо сабзӣ дар кор аст, картошка, як дона тухм, баъдан батон. Ман дар дарунаш батона реза кардам, камтар шир андохтам, ки то ки мулоим шава, як қошуқ сметана, баъдан сухарик, сухарики об карда шуда, намак, баъд мирч, мирч, зира. Ҳозир мо дар даруни вай мо фаршмон мо як сабзира ба ҳамин ҷои майдаш реза мекунем. Вақте ки сабзира ки ман ҳамин хеле майда кардем андохтем, баъдан картошкара мисли ҳамин реза мекунем. Баъдан ман фуромӯш кардам, ай хотирим биромад, чеснок ҳатман бояд андозем барои бӯш бомаза шидан. Ду дона чеснок, чеснока ки андохтем, баъдан тухм ё ки хостам ки тухма охирон андозам, барои ки намакша чашм вай, баъд ай намак чашиш баъд меандозмаш. Батоне ки ман мондагӣ будам, батона меандозем. Ман тухма барои чӣ наандохтам, ки барои ки мисол намак памакша чашида дига намешавад, дилам ба ҳазур мешавад. Барои ҳамон хостам ки тухмша мисол охирда андозам, намак памак ҳамаша чашм баъд. Мана. Баъд вай як қошуқ сметана. Сметани наандозен мешава. Мисол ҳар каста ман просто ба сметан ира дар духовка мепазам, барои ҳамон ба сметан бо ба мазаи бармеяд. Анако омехташ мекунем. Анакози дӯстони азиз, ман намак мекунам. Намак, мурч. Ман сермурча нағз мебинам. Баъдан зира. Дӯстони азиз, ман намакша чидам, намакш соз буд, барои ҳамон якта тухма меандозем, омехтааш мекунем. Мара имрӯз дугона мия хона, барои ҳамон ягон хӯроки дар духовка мегум пазам, қати картошка. Картошкара обпаз мекунам, дар духовка мепазам, нимкула обпаз мекунам. Анакози камтар сухарикш меандозам. Анако ҳозир яка сабрат мекунем ваймуно. Иная нака. Вақто и гулакҳои ман ёрдам чия. Ана им хелиш мекунем. Мебонем. На дӯстони азиз, аллакай ман вай кардам. Чандта шид мегум? Наҳта мегум, ҳашта тайёр кардам. Як 12та мешид, чорта игаша мондам дар морозильник. Ози ёра ман дар духовка меандозам, муддати 40 минут мебонам ки пазам. Дугонаи ман омад рафт, мара ҳамин сумкара падарка овардак. Мана сумкара падарка овард. Ин сумкара ростӣ пешакӣ гирифтагӣ буд барои рафтан ма, баъд навовард додакам. Мана михел сиёҳ. Баъдан барои Фаберлик ман мехостам гап занам, ки ман вақте ки мисол видео мебонам, вай мебонам, ман реклама намекунам, намегум ки дар ҷое ки шумо ҳани иминои рафта гирене, дӯстони азиз. Ман барои худман мегирам, ман уҷода кор намекунам, дӯстони азиз. Мисол вақте ки ман кор кунам, ман мегӯям ки илтимос заказ кунем, ё ки ихел кунем, ё ки биен кор кунем, ё ки фалон бемадон. Не, дӯстони азиз, ман ҳамин чиза барои худман мегирам, ё ки барои ягон каса падарка мегирам, барои оилаи худман мегирам, то ки ман дар арзон ғалта. Касеро ки намефора, мисол намегира. Ман кор намекунам дар Фаберлик, ман просто барои худман заказ мекунам, тамом. Ман барои дигарора заказ намекунам ва борани заказ намегирам. Дар охирам гуфтанем ки мисол фикр накунед ки ман Фаберлика реклама мекунам. Ман ҳеҷ вақт Фаберлика реклама намекунам, дӯстони азиз, барое ки бисёр чизаш соз неста, ира ҳама медонам. Ман фақат зумнои пасташ мада махулаи детскиш, мисол ё ки ягон гел, ягон чиз, ҳамин чизора ман мегирам. Раҳмати калон, Аллоҳ баракатон тиҳад, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед.